мусулмонҳои шаҳри Портленд, иёлоти муттаҳидаи Амрико барои оилаи ду мард ки рӯзи 26 май ҳангоми ҳимояи духтарони мусалмон аз як ҳамлагар ҷони худро аз даст доданд, маблағ ҷамъоварӣ мекунанд. Гуфта мешавад озори ду духтари наврас, ки якеаш ҳиҷоб пӯшида буд, дар заминаи бадбинии мазҳабӣ сурат гирифт. Ба гуфтаи имоми маркази ҷомеаи мусулмонҳои Портленд, сомонаи хайрия ки барои ҷамъоварии маблағ ба хонаводаи ду қурбонӣ ва ҷабрдидаҳо боз шуд, танҳо дар соатҳои аввал $50,000 дарёфт кард. Полис Джереми Ҷозеф Кристиан, як марди 35 соларо ба куштори ду мард муттаҳам кардааст. Кристиан дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксу шарҳоеро нашр мекард, ки ба ақоиди фашистӣ наздик буд ва зӯроварии сиёсиро талқин менамуд. ҳодиса дар қатори байнишаҳрӣ дар ҳоле рух дод, ки Джереми Кристиан бо таҳқири қавмӣ ва мазҳабӣ ба сари ду духтари наврас фарёд кашид. Ду марде ки мехостанд аз духтарҳо ҳимоят кунанд, бо зарби корд кушта шуданд. Ба гуфтаи сержанти полис Пит Симпсон, ҳамлагар аз нафрат ва каломи муғризона кор гирифтааст. Нахустин зуҳури Джереми Кристиан дар додгоҳ 30 май сурат мегирад.